салом дӯстон, Зейниддин Зидан ба Реал Мадрид бармегардад. Дастаи шоҳона пас аз мавсими ҷорӣ ба эҳтимоли ғолиб сармураббии нав хоҳад дошт. Гапи асосӣ он мебошад, ки Карло Анчелотти пас аз тамом кардани кору бор дар ин мавсим ба мунтахаби Бразилия меравад ва дар он ҷо корашро идома медиҳад. Мадридиён мехоҳанд номзадҳои асосиро барои иваз кардани Анчи дар маснади сармураббигии даста муайян намоянд. Тибқи хабарҳои охир, яке аз номзадони асосӣ ба ин вазифа Маз Зидан аст. Овардани ӯ аз чанд ҷиҳат барои мадридиё фоиданок аст. Сабаби асосӣ ин муносибати хуби ӯ бо Килиан Мбаппе мебошад. Агар Зидан сармураббии нави дастаи шаҳри Мадрид шавад, пас Мбаппе ба ин тим наздиктар мегардад. Ин хабари хуш на танҳо барои мухлисони Реал аст, зеро баргаштани Зидан ба футболи калон барои бисёриҳо, ки ӯро ҳурмат мекунанд, паёми нек аст. Видеои имрӯзаро бо ҳамин навиди хуш оғоз мекунем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, то ин навор ба дигарон бештар паҳн шавад. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аст, аммо бозиҳои мунтахабҳо наимонанд ки мо зиқ шавем. Фаронса ба меҳмонии Нидерландия меравад, а Украинаро бозӣ бо Македонияи Шимолӣ интизор аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Тони Кросс метавонад бозингари дастаи Манчестер Сити шавад. Қарордоди ҳамкории нимҳиматгари олмонӣ бо дастаи шаҳри Мадрид тобистони мавсими ҷорӣ ба анҷом мерасад. Ӯ пас аз мавсими ҷараёндошта агенти озод мешавад ва метавонад ба дилхо даста ва кишвар равад. Албатта агар Реал Мадрид то он вақт қарордоди ӯро тамдид накунад ва ё шартномаи нав бо ӯ пешниҳод нанамояд. Дар Манчестер Сити ба Тони Кросс шартномаи беҳтар додани ҳастанд. Гап пеш аз ҳама дар мавриди ҷиҳати молиявии масъала меравад. Манкуниянҳо ният карданд ки ба Тони Кросс аз он маоше ки айни замон дар Реал Мадрид мегирад, ба ӯ 2 маротиба баландтар маош диҳанд, аммо ин метавонад Тониро ҳавасманд накунад, чун ба ӯ ҳам пешниҳодҳо аз дастаҳои бои Арабистон ҳастанд, вале ин бозингар, ки то ҳол дар формаи хуб қарор дорад, ба Реал Мадрид кӯмак расонида истодааст. Худи Кросс ишора мекунад, ки ҳама дар дасти Реал Мадрид аст. Агар онҳо хоҳиш дошта бошанд, ки Тони дар даста монад, ӯ бо ҷону дил дар ин тим хоҳад монд. Агар не, ин қарори Реалро ҳам хуш мепазирад ва аз даста меравад. Гвардиола мехоҳад Кроссро дуруст истифода барад. Ба Пеп айни замон бозингаре дар хатти нимҳимоя ба мисли Гюндоган намерасад ва ба пиндошти Гвардиола Кросс метавонад чунин футболбоз бошад. Кросс пас аз тамом шудани мавсими ҷорӣ ҳатто метавонад ба қарори анҷом додан карьераи футболбозиаш ояд. Нимҳиматгари 33 сола дар ин мавсим 1 гол ва 2 ассистро ба номи худ сабт кардааст. Джейдон Санчо то зимистон дар Манчестер Юнайтед тоқат карда баъдан метавонад ба Ювентус равад. Дастаи шаҳри Турин мехоҳад дар фасли зимистонаи трансферӣ бозингари англисро ба сафи худ ҷалб кунад. Чун ин футболбоз ба Манчестер Юнайтед ва алахсус ба сармураббии он Тен Хаг лозим нест, пас Ювентус, ки ба чунин бозингар ниёз дорад, мехоҳад Санчоро дуруст истифода барад. Аслан Джейдон бояд бозингари бад набошад, вале бо сабаби муноқишаи ӯ бо Тен Хаг мавқеи худро пурра аз даст додааст. Ӯ дар мавсими ҷорӣ танҳо 25 дақиқа дар ҳайати МЮ бозӣ намуд. Бори охир ин футболбоз рӯзи 26 август ба майдон омад. Пас аз он дигар Санчо майдони футболиро танҳо аз курсиҳои эҳтиётӣ тамошо кард. Тен Хаг умуман ба ин футболбоз имконият намедиҳад. Дар мусоҳибаҳо Тен Хаг як гап мегӯяд, Санчо куллан гапи дигар. Мутахассиси нидерландӣ ҳатто кӯшиши ҳифз кардани ӯро намекунад ва рӯи рост Санчоро танқид мекунад. Ҳама ин боиси он мешавад, ки Санчо моҳи январ метавонад ба шаҳри Турин равад. Манчестер Юнайтед мехоҳад Санчоро ҳарчи зудтар фурӯшад ва ё ба аренда равон кунад. Дастаи шаҳри Манчестер омодааст, ки дар сурати ба аренда рафтани ин футболбоз як қисми маоши ӯро пардохт кунад. Барселона ният кардааст, ки фарзанди собиқ бозингари Реал Мадрид Фернандо Редондо Федерико Редондоро ба ҳайати худ ҷалб созад, вале ин кор аз чанд ҷиҳат хеле мушкил мешавад. Якумаш он, ки номи Редондо гӯё танҳо бо Реал Мадрид дониста мешавад. Фернандо Редондо аз соли 1994 то 2000 дар дастаи Мадрид ҳамчун яке аз нимҳиматгарони асосӣ буд. Фарзандаш метавонад дастаи падарро интихоб кунад. Федерико ҳам нимҳиматгар аст, ки наздиктар ба хатти дифоъ бозӣ мекунад, яъне апорник аст. Дуввум амаки Федерико Редондо дар Реал Мадрид кор мекунад. Инҷо гап сари Сантьяго Солари меравад. Ӯ ҳамчун директори базаи машқии даста кор мекунад. Ҳамаи роҳҳо гӯё Редондоро ба Реал мебаранд.
аз ҳамин сабаб Барселона дар ҳарос аст ки Федерико Редондо барои идомаи корномаи худ дастаи Реалро интихоб хоҳад кард. Ин футболбоз айни замон дар дастаи Аргентинос Хуниорс бозӣ мекунад. Шартномаи ҳамкории ӯ бо ин тим моҳи декабри соли 2024 ба анҷом мерасад. Барселона аллакай кӯшишҳои худро барои амалӣ сохтани ин трансфер оғоз кардааст. Аякс ҳам бо бозингари 20 сола гуфтушунидро оғоз намудааст. дар сатҳи роҳбарияти Реал Мадрид бар он назар ҳастанд ки маҳз омадани Зидан дар Мбапперо ба Реал Мадрид пурра мекушояд ва дигар ягон сабаб баҳонаи наомадани ӯ ба даста шуда наметавонад. Зидан дар Реал Мадрид маънои ҷоизаҳоро дорад. Ӯ дар ин даста 3 бор қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шуд, 2 маротиба Ла Лигаро гирифт, Суперҷоми Испанияро аз худ кард ва дар чемпионати ҷаҳон байни бошгӯҳо пирӯз шуд. Ҳама ин тасодуфан ба даст намеояд. Гузашта аз ин, Зизу шогирди Анчелоти мебошад. Ӯ ҳам аз фалсафаи мутахассиси итолиёвӣ истифода хоҳад бурд. Анчелоти ҳам дар Реал Мадрид натиҷаҳои олӣ дорад. Ки медонад пас аз чанд сол боз ин ду нафар ҳамдигарро иваз мекунанд. ин схемаҳои Реал Мадридро мо аллакай омӯхтаем. Анчелоти Зиданро иваз мекунад ва Зидан Анчиро. Соле ба миён меояд ки номзадони дигар киҳо ҳастанд. Ино Хаби Алонсо, Раул ва чанд таи дигар сармураббӣ бо таҷриба. Алонсо ҳам имконияти хуб дорад, чун айни замон дастаи байери ӯ дар Бундеслига зинаи аввалро гирифта, онро ба ҳеҷ кас доданӣ нест. Аммо як ҳолат бояд гуфта шавад ки Хаби Алонсо бо схемаи хоси бозии худ шояд ба роҳбарияти мадридиё писанд наояд. ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.